Эй зиндагӣ, чаппачақам кардай, эй зиндагӣ, мана шикастай, эй зиндагӣ, мана маҷбур карда. Не, ин беақлигари ту. Зиндагӣ ҳама аз сараш гурзондагия. Тамоми олимою одамое, ки дар таърих мондагиянд, ҳамаш аз сараш мушкилия гурзондагия. Не ки ваё аз мақсадаш гаштагӣ нест. Фарқи ҳамоно аз баъзе ману шумо манамин: оё мақсадаш гаштагӣ не, аз болои ҳунараш кор карда рафтагӣ. А бисёриҳо саҳлак агар мушкиле шуд, мепартод мактаби олия, мепартод, мерад то бозоршинию исусу бозоршиния кун. Параллельно ҳунарат бошад, параллельно кун, худат худата таъмин. Одам пулаш ба нест, бачо, қуввати одам илмаш ба ҳам нест, қуввати одам ё рафиқаш ба ҳам нест. Медони, қуввати одам чӣ ба? Нияташ ба. Нияти инсон бузург бошад, нияти инсон пок бошад, бовар кунед, Парвардигор дастатуна тавоно мекунад, ақлатуна бузург мекунад. Одамое пайдо мешавад, ки шумо ба дастгирӣ мекунад. Шумо бояд фаҳмед, шумо бояд фаҳмед, ки қуввати шумо дар ниятатон. Вақте ки нияти пок доред, оқибати коратон ба хайр аст, оқибати коратон бузург аст. Не ки вақте ки шумо нияти ғаразнок доред, нияти фақат бахилона дорад, нияти фақат худам ба бошад, дигаро ба не гуфта кор кунед, ага илматонам истифода бурдан наметавонед дуруст, ҳамон ҳунари Худованд додагӣ истифода бурдан наметавонед дуруст. Ман бисёр олимоа дидагӣ, бисёр одамои умный дидагӣ, бисёр бачаҳое дидагӣ, дусета диплом дорад, грамотный бачо, не ки ҳаёт ба муваффақ нест. Чиба? Чиба ки дарунаш